Лампара бимоне, чегил торики бад. Анамихемеш. Салом ба ҳамаи шумо, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳама каса хубен, саломат ҳастен. Имрӯз бо хоҳиши бисёре аз мухлисон дар прямой эфир даъват кардам Шукронаҷонро. Аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, ки лайк монед, поделиться кунед, ки прямой эфири мо паҳн шава ва дарои моро тамошо кунанд, бо Шукронаҷон савол ҷавоб кунанд. Салом, салом. Шукронаҷон, рафтем, барои мардум якта суруд мехонем. Мардум майда майда даромадастия. Аз ту дигар намешавад дил канд. Фонуш, чаро ишқи ман будӣ? Ту ҷодаро ба ман нишон додӣ. Баргард, бигӯ, ошиқи ман будӣ. Бозам миёни халвати хона уфтодам чунин таку танҳо. Ишқат маро куҷо куҷо бурде, нуқта ба нуқта, сӯ ба сӯ, ҳар ҷо. Як одам шикаста аз ман сохтӣ, оси қуси бира. Ту бо ман чӣ кардӣ? Буғзам гулӯямро гирифтӣ, аз замину аз замон серам. Ту бо ман чӣ кардӣ? Салом ба ҳамаи мардумо, ба ҳамаи подписчика, апаҷони аном. Саломат боша. Як нафар, Шукронаҷон, гуфтагия, ки овозаш иқа ширинай. Раҳмат. Саломат бошанд. Саволҳои шумо ба Шукронаҷон. Шумо дар ихтиёри шумо, чӣ саволе ки доред, марҳамат. Салом, салом. Бале, нав эфир сар додем, бале. Ютуб. Ин апаҷон читон мешавад? Шукронаҷон, камакак дар бораи худат маълумоте, ки мардум ба фикрам, ки ҳолиам нашинохтанд. Як чанд рӯз пеш мо як навор, як барномаро гузоштем бо Шукронаҷон, ба фикрам, ки тамошо кардагӣ нестем. Хчон дар бораи худаш маълумот мета, гӯш мекунем каса. Шукронаҷон, марҳаматҷон. Ма ай ноҳияи Муъминобод. Мехостем, ки сароянда шавам. Ба чанд кас пешниҳод кардам. Апаи Фараҳноза тавсия доданд, барномаҳошонро тамошо мекардам. Баъд хостем, ки баъд апаи Фараҳноза навиштум, ки апаҷон, мехоҳам сароянда шавам, дастгирӣ кунен. Қабул карданд. Аз Муъминобод хестум, омадам. Як рӯз пеш барнома карда будем қати апаҷоном. Мардум хеле хуб қабул карданд. Мардум хеле хуб қабул карданд, комментҳои хуб карданд, раҳмат мегӯм. Бале, тамошо кардагӣ нестен. Салом, апаҷон, созен, зинда бошен, саломат бошен. Салом, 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 салом. Таваллудшон чандай, мега як нафар, як мухлис. Таваллудум 2004. Аллакай моро дар муддати ин қадар кӯтоҳ 54 нафар зиёд тамошо кардастанд. Ташаккури зиёд барои самимиятон. Ман боварӣ надоштам, ки дар иқа муддати кӯтоҳ. Лайк мемонем, дӯстони азиз, поделиться мекунем, ки Шукронаҷони моро бидураен, имрӯз тамошо кунанд. Дар кадом мавзӯе ки бихоҳанд, агар Шукронаҷон суруд мехонад. Ман медонам, ки ози бисёртартон модар мегӯен. Ози агар саволотон набошад, дар бораи модар суруд мехонанд. Ба диққати ҳаматон мерасонам, ки Шукронаҷон ҳамагӣ 21 сол доранд, вале Шукронаҷон қадди чанда? 1 метр, 1 метр. 1 метр. 21 сола ҳастанд, қадшон 1 метра. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, дастгирӣ мекунем Шукронаҷонро. Аз худи ноҳияи дурдаст барои мо, назди мо омадан барои дастгирӣ кардан. Ман боварӣ дорам, ки нафароне ки подписчикои ман ҳастанд, мухлисои ман ҳастанд, ба хотири ман ана ҳамин хоҳараки моро дастгирӣ мекунанд. Раҳмат. Саломат бошен. Очени акаи ма будай. Саломат бошен. Мошоаллоҳ, беҳтарин духтарак будай. Раҳмат, раҳмат. Саломат бошен. Бахшиш, ки ман наздиктар бишинам барои хондан комментора, мешава? Шукронара, шумо чӣ кунем, ман наздик бихонам, ки айдур чихи. Салом алейкум, салом, Фараҳнозҷон, салом. Ҳама саломтон рӯй кардестай. Саломат бошам. Апаҷон, телефонтона рост бимонен, телефона рост бимонен, мегам. Мо бигирим шагане айхе. Шукронаҷон, наздиктар шидагане. Ина, марҳамат, Шукронаҷон, инҷода биши. Шукронаҷон, ина инҷода биши. Ина шукронаи мо баланд баланд мехонам. Телефона рост мондум, нағзтар шид ё ки не? Суруди модарро интихоб кардастанд. Созен, саломат бошен. Аз Сурая Қосимова бухона. Салом алейкум, раҳмат, апаҷон, саломат бошен, зинда бошен. Хеле миннатдорам. Чанд нафар тамошот кардаста, Шукрона? 98, 112 нафар. Раҳмат, ташаккури зиёд. Саломат бошед. Ман ба фикрам, ки успеть намекунам хонданда. Раҳмат, апаҷон, беҳтарин апай Фараҳноз. Моҳи нав даромадам прямой эфир. Саломат бошен, зинда бошен. Ҳазор раҳмати калон, беҳтарин хоҳаракам, гапат надорум, оянда дорӣ. Саломат бошӣ, Шукронаҷон. Иҷа чӣ гапай? Саломат бошем, Шукронаҷон. Мерем ба сурудхона. Модар, модар интихоб кардастам. Фараҳноз. Майлиш. Оча, дарвозара кун, ки расидум ба дар. Омадам, очаи ҷон, то ки бигирум хабарот. Ғаму дарду аламу ғуссаи бисёр басай. Набинам, очаи ҷон, кош дигар дарди сарот. Моҳи тобон, очае, маҳрами ҷон, очае, хубу зебо мисли ҳар оёти Қуръон, очае. Саломат бошӣ, Шукронаҷон, зинда бошӣ. Раҳмат. Гапат надорум, меган як нафар. Раҳмат. Ай, Фараҳноз Шарафова хушрӯ хондаг, неки молодец, меган. Раҳмат, қадар гапҳои хуб мегӯен, дилдор мекунед. Саломат бошед, дӯстони азиз. Мо якчанд нақшаҳо дорем. Мо мегӯем, ки пурра Шукронаро ба роҳи санъат набарему, мақсад ба роҳи сарояндагӣ. Якчанд роликҳои тарбиявӣ дорем. Шумо чӣ мегӯед? Пешниҳод мекунем рӯзҳои наздик, албатта, бениҳоят роликҳои тарбиявӣ, ки дар зиндагии имрӯзаи мо хеле даркорӣ ҳастанд. Дар овози ширина ҷоном гапат надорам. Раҳмат, як нафар гуфтагӣ. Кияй меҳмон? Меҳмони мо Шукронаҷонай, ки 21 сол доранд, қадшон 1 метрай. Бисёр мехоҳанд, ки орзуе, ки дар ҳамин роҳ бошанд. Шукронаҷон, ба кадом хотир мехоҳӣ, ки роҳи санъатро бигирӣ? Мехоҳам, ки хурдӣ ҳамин санъат дар дилам ҷо буд. Мехоҳам дар оянда мақсад Худам зиндагима пеш барам. Кор карда ки наметонам. Мехоҳам ҳами санъата худам пеш барам, худам. Яъне ки зиндагиятро худ пеш барӣ. Зиндагима худам пеш барам, да. Саломат бошӣ, беҳтарин. Як кас молодец гуфтагиайтона, номшон Шукронай. Валайкум Ҳамноҳам. Ассалом. Беҳтарин, мо интизорем, саломат бошен. Апаҷон, ҳозир ин кас ай Кӯлоб омадааст, дар хонаи шумо меистад, апаҷон? Не, Шукронаҷон дар хонаи апашон ҳастанд, дар иҷа хонаи Хичондан. Хичон дар Муминобод зиндагӣ мекунанд. Шукронаҷон, якам акак мефаҳмонде, ки шумо аз хурдӣ биби бобот калон кардагиая? Ма аз хурдӣ дар Муминобод будам. Бибию бобом мара калон кардагианд. Падар модарам дар Душанбе зиндагӣ мекунанд. Худам аз хурдӣ дар Муминобод будам. Дар ҳамҷа мехонам, ҳамҷа зиндагӣ мекунам. Ба хотири Шукронаҷон лайк мемонем, поделиться мекунем, ки прямой эфири мо паҳн шава. Имрӯз Шукронаҷон ай хурсандиро нигоҳ кунед, ки ин қадар мардум мара тамошо дорад, дар ҳаяҷон буд. Пеша эфир кардан апаҷон ман чӣ хел гап мезанам. Лекин ба фикрам ин қадар мардума дид, ай хурсандӣ тарсаш гум шид. Ман боварӣ дорам, ки Шукронаҷон аз шумо дастгирӣ мекунад. Иншоаллоҳ мешава, зинда бошен ҳардуятон, саломат бошен. Оз суруди Фараҳноз Шаропова бародаро еш. Модар дорем? Бале, ҳо, дорам модар, шукри Худо. Модарам, падарам ҳастанд. Фақат аз во дур зиндагӣ кардагӣ, меҳриёра камтар дидагӣ? Ҳо, ман дар Муминобод будам, дар пеши бибию бобом будам. Ва ё дар Душанбе зиндагӣ мекунанд. Беҳтарин. Чӣ мехоста боша? Кӯшиш кунед, мешава. Мехоҳам дастгирӣ кунед. Комментия хуб кунед. Илтимос, некем хоҳарҷон ранги дигар сарояндаҳо беҳаё нашавад. Либоси миллии худашро бо либосҳои дигар миллатҳо нафурӯшад. Иншоаллоҳ, мо интизор ҳастем, пешравӣ мехоҳем хоҳаракҷонда. Иншоаллоҳ мешавам. Агар касоне мехоҳанд, ки бо Шукронаҷон ҳамкорӣ кунед, ё ин ки ягон умуман мехоҳед, агарам кас дастгирӣ кардан ё ин ки ҳамкорӣ кардан, рақамҳои ватсап мама мемонам, дароен, ҳамсӯҳбат мешавем, албатта бо Шукронаҷон ҳамкорӣ мекунем. Мо аз ин пас якҷоя кӯшиш мекунем, ки шояд соҳаи сарояндагӣ соҳаи ман набошад, вале ман кӯшиш мекунам, ки то андозае ба Шукронаҷон кӯмак карда тавонам. Апаи Фараҳноз, шумо қатъи Фараҳноз Шарафова гап мезанед? Чӣ хубе кунем, як кас нависта. Аз шумо фақат лайк гузоштан, дастгирӣ кардан, поделиться кардан, мухлисӣ кардан. И духтара канал дора? Фақат Инстаграм дорам. Фақат Инстаграм дорам. Ҳозирашта фақат Инстаграм дорам. Худо хоҳад, рӯзҳои наздик мо ютубшам мекушоем. Баъд аз якчанд наворҳои ҳамин роликҳои тарбиявимон кӯшиш мекунем, ки тезтар канали худшона кушоем, ки мардуми ғариб тамошош кунанд. Тез тез навгониҳоша партоя. Саломат бошен, кӯшиш мекунам. Аз ҳаматон як бори дигар хоҳиш, лайк монен, поделиться кунен, дароян Шукронаҷона дастгирӣ кунанд, тамошо кунанд. Ягон хизмат боша, мо тайёр. Аз шаҳри Германия тамошо дорем, апа ва хоҳаракмон. Саломат бошен. Саломат бошен, зинда бошен. Чӣ хизмат кунанд, Шукронаҷон? Дастгирӣ кунанд. Аз шумо фақат дастгирӣ. Мо фақат дастгирӣ. Саломат бошен. И дунё худаш рискае, фақат кӯшиш кун, мешава. Салому алайкум, Фараҳноз. Чӣ дастгирӣ кардан дар кор? Чӣ дастгирӣ кардан дар кор, Шукронаҷон? Касе ки кӯшиш кунад, ба Ҳамаш. хостааш мерасад. Иншоалло, дастгиришон ҳаме ки лайк монан, коммент кунан, подписаться кунан, ҳаме худаш дастгирияй. Агар ягон касе пайдо шавад барои спонсорӣ, барои ягон сурудтона запись кунем, ягон клип кунем, ягон нафар агар пайдо шавад, қабул мекунем? Беҳтарин. Ма боварӣ дорам, ки дастгирӣ мекунам. Мардуми Санкт Петербург салом гуфтистанд. Саломат бошен, салом. Боз суруд бихон мегам. Дидем, мухлисатон суруд бихон меган. Кадом суруда мехоҳем пешниҳод кунем? Ғарибӣ. Аз ин пас зуд зуд суруд аз ёд мекунем, барои мардуми суруд пешниҳод мекунем. Агарам хел дастгирӣ кардан гирен, мо зуд зуд прямой эфир мекунем, ки Шукронаҷон барои шумо суруд бихонанд. Шукронаҷон, як бор нигоҳ кунед, шумо чанд нафар тамошо дорад. 227 кас. Саломат бошен. Суруд бихонанд мегӯянд. Салом, салом. Мара ҳамкоритонда қабул намекунен? Саломат бошен. Ма касе ки ай дастам чизеро ки бия, барои ҳар кас дареғ намедорам. Чизе ки ай дастам бия, мекунам. Ягон карта надора? Ягон карта надора? Дорам карта. Ма карта дорам, сайти Инстаграм дорам. Ма баъдан рақамҳои ватсапа менависам, дарои нависем. Касе ки мехоҳад барои ҳамкорӣ кардан, барои суҳбат, албатта, ҳатман мо чӣ мекунем? Барои шумо мепартоем. Як суруд «Чорбоғи боло» шава. Як суруди чӣ мегӯям? Чорбоғи боло чанд нафар? Ягон суруди якта ғарибӣ мехонем, баъдан ягон хурсандӣ. Агар ай чирам бизанем, майли. Хеле нигоҳ карда, ма медонам, ки якум нигоҳ кунам. Не, ба ҳазур, барое ки якум чишона эфиршонай, фаҳмидан мумкин аст Шукронаҷона, ба хотире ки нав байни ин қадар мардум дар суруд хондастанд. Иншоалло, ки дар эфирҳои дигар аллакай чӣ мешаванд, кушода мешаванд, ба ҳазур барои шумо суруд мехонанд. Салом, апаи Фараҳнози. Бале, аз Ӯзбекистон тамошомон доранд. Мардуми Ӯзбекистон, саломат бошанд, хушомадем, тамошо кунем. Хушомадед, саломат бошед. Салом ба ҳаматон бори дигар. Мегӯянд, муҳакош дароз буда, муҳота нишон бина. На. Барои коргарои аэропорти Кӯлоб як суруди модархонӣ хуб мешавад. Бахшиш, ман узбекира кас боша, чӣ кунен, тарҷума кунен, хоҳиш мекунам. Салом алейкум, Ӯзбекистон, салом. Салом, хоҳарам Фараҳноз, хубен? Духтарчатон соза? Духтарак ма дар пеш мо хоб кардем, эфир кардастем. Саломат бошен. Ассалому алайкум, фаҳмонен, чӣ гапай? Зиндаву саломат бошен. Ба фикрам, ки нав даромаден. Шукронаҷон ҳамагӣ 21 сол доранд, вале қадашон 1 метр аст. Мо як барнома карда будем як чанд рӯз пеш, ба ҳамин хотир Шукронаҷон ҳама каса дастгирӣ мекунем барои пешравиш. Суруд дар бораи чӣ шавад, гуфтем? Бихонам як бор ҳамин ғарибӣ. Майли, майли. Барои додараки ҷон, дар ғариби ҳоли ту чист? Дар ватани бегона апаҷони ту кист? Додараки ҷон, дар ғариби ҳоли ту чист? Дар ватани бегона апаҷони ту кист? Дар гоҳе ки чиркин шавад куртаи ту, бо оби дудӣ дастшӯй, бо собуни ки? Ҳар боре ки чиркин шавад куртаи ту, бо оби дудӣ дастшӯй, бо собуни ки? Зинда бошӣ, саломат бошӣ. Пешравӣ барои шумо, хоҳарҷон, саломат бошед. Ҳама мухлисои апаи Фараҳноз, лайка бизанед, мардум хабардор шава ай эфири апаи Фараҳноз. Саломат бошед, миннатдорум, аз ҳаматон миннатдорум. Барои анами Шукронаҷонмон поделиться кунен, лайка бимонен, ки эфирмон паҳн шавад, дароян Шукронаҷона тамошо кунанд. Беҳтарин овоз. Раҳмат, ташаккури зиёд. Ассалому алайкум. Беҳтарин, беҳтарин. Шукронаҷон, ина мехоҳем, меқапи қати чизо суҳбат мекунем, ман рӯи равози хаб даронам, бо алоқада мешавем. Ана мехоҳем, меқапи. Молодец, раҳмат, овозат беҳтарин, раҳмат, ташаккур, беҳтарин. Дар хоҳарам садқа шавам, раҳмат, беҳтарин овоз, ташаккури зиёд. Ассалому алайкум, алайкум салом, апаҷонмонда. Овозат хаста набошад, хоҳарҷон, раҳмат. Дар хоҳарам садқа, раҳмат, салом алайкум. Апаи Фараҳноз, салом, гарми дӯстон бепоён аз мардуми ғариб. Алайкум салом. Хоҳарҷон, овозат хаста набошад, раҳмат. Молодец, раҳмат. Шукронаи куҷо меша? Ай дар ду ҷо зиндагӣ мекунам. Кадом шаб гум? Ай Муъминобод. Ассалому алайкум. Аз Тошкент, раҳмат, Шукронаҷон, шумо дар оила чанд нафар ҳастед? 5 нафар. Худо забонатонро буро гардонад, хоҳараки азиз. Ташаккури зиёд, раҳмат. Ассалом, Шукронаҷон, ба пеш, Худованд умри дароз насиб гардонад. Ҳар рӯз барои мо ғарибҳо суруд бихон, овозат хаста набошад. Кӯшиш мекунам, ки ҳар рӯз барои шумо суруд бихонам, бибарорам. Пешравӣ барои хоҳаракам. Раҳмат, салом, духтар. Алайкум салом. Мардум лайк бизанед, ки мардум бохабар шаванд. Мардум лайк бизанед. Ассалому алайкум, алайкум салом. Салом, салом. Ассалому алайкум. Наманган. Алайкум салом. Шумо чанд сола? 21 сола. Хоҳарҷон, намешавад кӯрӯй мол кунед ба мисли апаи Фараҳноз. Хоҳарҷон, намешавад кӯрӯй мол кунед ба мисли апаи Фараҳноз. Иншолло, ба наздикӣ мекунам. Шумо накардед? Не. Сӯзи хубӣ ё нағзӣ? Сӯзи ман, шукри Худо, сӯз хуб. Хоҳарҷон, ҳамин саволи маро ба апаи Фараҳноз бирасонед, ки чаро барномаи «Оё медонӣ ё не»-ро Чаро пеш намегирад? Чашмои хушро доштаен, раҳмат. Аз Ёвон салом, салом. Як суруди модар бихонед. Салом алайкум, хоҳарҷон. Овозтон хаста набошад. Бениҳоят зебо хондед. Як ташаккур. Духтар нағзми? Чанд солаи? 21 сола. Апай Фараноз куя? Апай Фараноз куя бия? Ҳозир ҳамин духтаршона нигоҳ кунам, хабдара намеояд. Бихон. Хоҳарҷон, Фараҳноза бугӯ, ба ҳамон савол ҷавоб бида. Ҳозир худаш меояд. Духтаршона гирам. Саволтонда ҷавоб медиҳам. Фараҳноз куҷо шуд? Духтаршона Фараҳноз куҷо шуд? Ҳозир духтарчашона гирам. Меояд. Овози ширин Фараҳнозҷон. Ташаккур, раҳмат. Суруд кати Фараҳноз зиндагӣ мекунӣ, хоҳар? Салом, салом. Дӯстони азиз, ма бо омадам, рӯёра хоб кардам, бо омадам. Салом, салом. Куҷо шуд Фараҳнозина? Омадам. Салом, хоҳари ширин, салом. Чӣ пешниҳод дорем? Бо ягон суруди дига пешниҳодтон кунем? Лайк монен, дӯстони азиз, поделиться кунен, шукронаҷони моро дастгирӣ кунанд. Кадом вақто шумо мехоҳем, ки мо эфир кунем? Дар як ҳафта чанд маротиба барои шумо мо эфир кунем? Аз кор кадом соат барои шумо хубтарай? Шукронаҷон, як бор тамошо, ки чанд нафар нигоҳ кардастай. 436 нафар. Ози қариб 1000 мешем, иншоллоҳ ки. Иншоллоҳ. Барои ки навози хоҳиш мекунам ай ҳамаи шумо, барои ана ҳамаи хоҳаракмона хирсанд кардан поделиться кунен, лайк монен, ки эфири мо паҳн шаванду дигарҳо ҳама хабардор шаванд, бидроянд, шукронаҷони мо имрӯз хирсанд шаванд. Як суруд барои чавзанон, барои бинам як бор, хайр. Саломат бошен, зинда бошен. Ҳар рӯз кунен эфир. Ҳар рӯз фикр мекунам, ки барои шукронаҷон рафта омадан душвор мешавад. Салом, духтаршатон чӣ хеланд, чанд солай? Худо ба шукр, духтараки ман 2 сола мешавад, иншоалло. Апай Фарноз, якта барои бачаҳои ошиқ бихона, апа. Салому алайкум, салом. Барои ошиқа медонед? Салом, чӣ хеле сӯзи, хоҳари акаш? Саломат бошен, зинда бошен. Фараҳноз, савола ҷавоб надодӣ. Кадом саволтона? Ма успеть накардастам хонданда. Фараҳноз, духтар чанд сола? 2 сола мешава, худо ба шукр, духтараки ма. Салом, ма барас. Бисёр саломат бошен, зинда бошен. Румол банда хонада шина, хуб мешавад. Ман фикр мекунам, ки агар румол банда хонада бишина, дуруст некем. Худованд гуфтагия, ки аз шумо ҳаракат, аз ман баракат. Дар хона бишина, ки мехӯрна, мепӯшонаш? Ягон кори ё майдан, ки ягон кори хеле карда, зиндагишона пеш баранд. Як бор ҳар кас фикр куна беста, агар ё ҳаракат накунанд, ба шиштан зиндагӣ ёра ки пеш мебара, ки ёра мехӯрна, мепӯшона? Фараҳноз, барномаатон хушрӯ шудааст, саломат бошен. Дар як ҳафта ду-се бора эфир боша мешавад. Саломат бошен. Мо кӯшиш мекунем, ки ду-се маротиба. Ин қадар саволши ман успеть намекунам. Саломат бошен. Марҳамат, як суруди дигар. Хоҳиш мекунам, лайк бимонед, шукронара дароянд, тамошо кунанд. Хоҳиш мекунам ҳаматон. Ма хушрӯ бестам, агар мо ёда наметовем. Барои худам мехонам. Якта барои худаш мехона, гӯш кунед. Боло мерай. Ба ҳазур, ба ҳазур, ба ҳазур, шумоҷон, ҳеҷ гап надора. Якум эфира мефаҳмем, дастгирӣ мекунем, лайк мемонем. Якум эфира дар дигар эфира шукронаҷони мо кушода мешаванд. Боло мерай, салом бугӯ гулҳора, ай мобайни духтаро ёри мора, гар нашносиш, румол сиёҳе дора, як қошия шукрона ҷон ном дора. Э шукрона ҷон, дар қошои сиё ҷонуме, э девона шудам, кай мешай меҳмонуме, э гитарам дадаст дар паси дарвозатоне, э шаб то саҳара ман барот мехонуме, э гитарам дадаст дар паси дарвозатоне, э шаб то саҳара ман барот мехонуме. Саломат бошӣ, ҳазор раҳмати калон. Суруди очата бугу бухона. Фаҳноз, иқа номи духтарчатон зебо. Саломат бошанд, худо башки, раҳмати калон. Апа, ай саволода як чиз шидам, и ҷое ки ҷавоб диҳӣ. Чӣ савол додем? Бахшиши зиёд, сухан бисёр бачасе, савол бисёри бачасе, успеть накардастам. Бахшиши зиёд, кадомере ки успеть накардастам хонданда, узр. Ай сар нав савол нависам, мехонам. Молодец ай мегам. Суруди ламба дара бихона. Суруди ламбаро дара медонӣ? Очата бугӯ, куртаи ламбадам кина, ҳой пасонат кина, пешаки мароид кина. Мембурм дар қошат, шукронаҷон. Як кас навистай: «Салом, ай Москва». Мошоаллоҳ, мефаҳмем. Саломат бошен. Салом алейкум, хоҳарҷон Фарана. Салом бисёр аз ғарибӣ. Зинда бошен, мардуми ғариб. Мо зиёд дӯстон медорем, зиёд эҳтиромтон мекунем. Чанд бор пурсизем? Ох, чӣ пурсизем? Бахшиш, ма успеть накардам хонданда, узр. Агар саволтон боша, марҳамат, ман тез ҷавоб метам. Саломат бошен. Фарано, салом, салом, салом аз ғарибӣ, салом. Суруди модар, фақат суруди модар талаб мекунам. Это барои ғарибӣ хонам. Барои ғарибӣ, марҳамат, барои ғарибӣ. Ҳатман, ҳатман. Дар ғамиҳо ачаву хоҳар сӯхтем, аз дури додару бародар сӯхтем. Мо дар ғами ачаву хоҳар сӯхтем, аз дури додару бародар сӯхтем. Кафтараки белонаам, дар ғариби овораам, аз ғами ту, эй очаҷон, дар бадари ҳар хонаам. Кафтараки балонаам, дар ғарибӣ овораам, аз ғами ту, эй очаҷон, дар ба дари ҳар хонаам. Камтарак баланд бихон. Камтарак баланд бихон, меган. Раҳмат. Саломат бошен, саломат бошем. Барое ки аввалин эфиршонаи фаҳмидан мумкин аст, Шукронаҷона. Кӯшиш мекунем, ки дар эфирҳои дигар зиёдтару баландтар барои шумо пешниҳод кунем. Апаҷон, тез тез эфир кунем, дастгирии мо, ғариби пешраво. Саломат бошен, дӯстони азиз. Рӯёи ма хес ба ҳами хайри хуш мекунем, аз пого бо давом метиҳем. Хайр. Хайр, ба.